ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азизи намо ба шаҳри Кӯлоб сафар кардесем. барои ҳамон гуфтем ки обе мебарорем. роз иншоаллоҳ мерем. деҳа дага кадом деҳа аст оба навор мегирем иншоаллоҳ. худо хоста бошад голду бошен хайр даҳақмо соҳ саломат раҳем бо ба навор гирифта баҳратон нишон медиҳем. خیلی نمیریم شهر کلوب انشاءالله کنی بینیم چگونه مهمون نوازی میکنه. انشاءالله که یک بار دیگر رفته بودیم خیلی مردم مهمون نواز هستن. انشاءالله که از این سفر کردیم نمی راه نورک درستیم ها؟ نورک درستیم انشاءالله که رفتیم. تقریبا 30 کیلومتر دیگر راه rum.az saytında. Akstafalı Gündüz təqdim edir. خوب اینا برادرای عزیز دروازه کلوب داخل شدیم. باز انشاءالله میریم به همون دهه‌ای که گفتن با نام دهه پیستا مزار در طول هم تپه بوده است 300 خورجگی چند قدر بود که از آب تنقیص می‌کشیدن. باز انشاءالله به همون دهه میریم خدا خواهد. سید علی حمدانی هستیم. خیلی خوب میشه تماشا میکنیم بعدا ما میریم راه را دوام میدیم ان شاء الله. سفر ما هم یک چیز خوبه و ما داد که این شخصیت‌های بزرگوار را زیارت کردیم ان شاء الله. خوب می‌بینیم ان شاء الله. خدا
дар як дашт ҳастем, як кӯли кӯҳ буромада рафтестем. Ягон чи мавҷуд нест, на хона метавад, на ҳечи, фақат ҳамун кода барф метавад, тамом. Намедонам, гуфтан ки бист мерен 7 километри дигар дар ҳамун пистамазор мерасем. ҳозир иншоаллоҳ ки раҳ дарафтестем, хайкани 7 километри дигар равем. Расидем иншоаллоҳ бо банавор гирифта баҳратон пешниҳод мекунем. Намедонам, ростига куҷо рафтестем. Ним соатча фақат падём кӯҳ буромадастем. Хиша ба хайр гардонам. фикр мекунам ки ҳамун деҳа аст бародаро. як навор бигир. ҷо барф хеле ба фикрам ки беҳад ханакай. Намедонам. Агар тофта истода бошад, не тофта истад. Ана ҳамун ҷай ба фикрам. ҳоз мерасем мебинем. бовар ки хеле омадем. бародаро омадем ки директори мактабшона бинем. муъмини ами раиси деҳа будай. инҷо ҳозир омадем ки маслиҳат кунем, бо гуфтесиям ки об ҳастай, хелеш меган нестай. ҳозир аниқша мепурсем. ина умеҷон диди кая тоистонда мешавад. зимистонда ҷои зиндагида камтарак қийтарада барои мардуми деҳа хунук аст. ҳай бо дарси тамошо кунем. бори дигар ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуб бародарони азиз, суроғае ки ба мо дода буданд, мо омадем ба ҳамун деҳа расидем дар шаҳри Куллоб. намедонам аз Куллоб ба фикрам хеле инҷо дур аст ки мо ним соат фақат кӯҳ буромадагӣ ҳастем. ин деҳа бо номи Пистамазор омадем, хостем ки дар ҳамин деҳа об бирорем ба дастгирии компанияи ҳоҷиёне ки шуморо аз шаҳри Москва ва Московский област сарҳади Қазоқистон мегузаронад. ҳамин бародар хоҳиш кард ки равем деҳае ки об вуҷуд надошта бошад, дар ҳамун деҳа об барорем. хоб мо омадем хай барои об баровардан. дар деҳа об баровардем 1-3-4 точка, аммо об хеле кам аст, кам мебаромадааст. имконият набудааст ки мо аз замин об барорем. аммо аз дигар ҷо об оварда мешудааст. мо хостем ки биёрем, аммо дар ин ҷо кадом компанияи дигар об оварда истода будаянд. мега оливаё овардастиянд, мисол коршон нимкола мондагӣ аст, мисол давом додастиянд. камтарак деҳа хиниктар аст. ҳозир бовар кунед хеле ва хеле хиник аст деҳа. мега камака коршон қафо зад. ҳамун деҳа бояд ки ҳамун компания дар ҳамин деҳа об биёранд. ҳамин сабаб хай мо деҳаре наомадем, хай дидем. мисол 108 хоҷагӣ будааст, масҷид, мактаб ҳамаша хай дидем, ҳамаш таъмин ҳаст, раҳҳошон обод аст. ҳамин ҷиҳати об камтарак танқисӣ мекашидиянд ки ина обшам овардаиста будиянд. хуб бо якчанд ҷои дигар суроға додагӣ ҳастанд. мерем уҷада мисол мебинем, бо ӯ деҳара ба навор мегирем ки об набошад. иншоаллоҳ бо дастгирии компанияна ҳамин ҳоҷиёне ки шуморо аз шаҳри Москва ва Московский област сарҳади Қазоқистон мегузаронад, мо иншоаллоҳ ҳаракат мекунем ки дар ҳамун деҳа ба хотири Аллоҳ об барорем ва шумо ҳам дастгирӣ кунед бо ҳамин компания. касе ки аз шаҳри Москва ва Московский област сарҳади Қазоқистон гузар мекунад, метавонед ки ба ҳамин компания биравед. беҳтарин компания аст. хуб бародарам як деҳара ба навор бибинад бародарон. бародаре ки ба мо суроға додагӣ буд, ана ҳамин бародар ҳаст. хайна омадем, шояд ки бародар намедонист. ҳозир ама оба нишон метем, як точка да об баровардагӣ ҳастанд. ана ҳамҷо як хоначаи тофта истодааст, агар дида истода бошен. ана ҳамун хоначада чашма ҳаст дар ҳамҷа. аз ана ҳамҷа об хеле мисол таъмин будааст, об ҳастай мегада иҷа. мисол мо ҳамҷа метавонем ки оба бигирем. ва дар ин деҳа дар 3-4 ҷои дигааш об кандиянд, хай кам беш мисол ба мардум об мерасидааст иншоаллоҳ. бо ина об овардаиста будиянд. ҳамун бародар гуфт ки 40 чашма бояд бикунанд дар дарини ҳамин вай. 18 таш мондай, 22 таша кардиянд, 18 та чашмаи дигааш мондай. мега вайшам кардастиянд. хай кадом хайрхоҳе будааст бо ин деҳара мисол
таъмин кардааст аз об. Мо мерем ба деҳаи дигар ки бародаро ба мо суроға додаги ҳастанд. Инҷа ҳам дар шаҳри Кулоб аст, Восеъ аст, Данғара ҳаст, дар чанд ҷо аст. Ҳамаша мисол мебинем кадомеш ки аз об танқисӣ мекашад, иншааллоҳ ки дар ӯ деҳа об мебарорем. Боз баъди ҷанг бо мерем ягон хуҷанду мисол душанбе ваҳдат ки ҷое ки боша иншааллоҳ ки ҳамаша бо хоси худованд бо дастгирии шумо мо таъмин мекунем. Дуогӯ бошем дар ҳақмон. фи амониллоҳ. ҳамн деҳа кӯтар омадагием бародаро масҷид аст дар балаводи масҷид аст Молодец. Numero de celular dele. Não, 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 não. Ai.